салом алейкум ҳамватанон, шуморо огаҳ карда будем ки дар назар аст ки митинг мешавад. мана ин шаҳри Москав аст ва хоҳиш кардем навистем ба кӯчаҳо набароед, яъне ҳатто тамошо ҳам накунед ва ҳатто огаҳ кардем ки агар дар ҳамон кӯчаҳо ҳатто кор доред ба дигар кӯча равед, ба ҳамон кӯчаҳое ки митинг аст нагузаред, барои худ ва дигарон яъне проблема накунед. ман огаҳ кардам, аксарияти инсонҳо савол доданд, мана ба саволҳои шумо ҷавоб. ва вақте ки чизеро менависем, мо дар асоси қонун менависем ва чизеро огаҳ мешавем ва пешниҳод мекунем ки ҳамватанони мо яъне ки ба чунин воқеаҳо дучор нашаванд. ин шаҳри Москав аст. мана чӣ хеле дида истодаед ки 23 январ 2021 сол ҳамин митинг баргузор гардид ва дар бисёр минтақаҳо шаҳрҳои Русия чунин митинг баргузор гардид ва нафароне ки он ҷо зиндагонӣ мекунанд медонанд, мефаҳманд. мана бинед ки инҷо Якутск аст, минус 50 градус дар ҳамин хунук. бинед ки мардум баромаданд, минус 50 градус. мана Якутск дидед, ҳамин ҷо халқ митинг баромаданд. барои ҳавай мо хоҳиш кардем аз мардум ки яъне эҳтиёт бошанд, чунки лозим нест. ва ин Омск аст. мана бинед ки мардум ҷамъ омаданд. вақте ки шаҳрванди Русия ҳам набошед, вақте ки сиёсатро нафаҳмед, лозим нест ба чунин митингҳо ба ҳамин кӯчаҳо гузаштан. тамошо карданам лозим нест, чунки зиёд вақте ки буд митингҳои пештар ки мардум ҳатто тамошо кардан, онҳо муҳоҷирон дастгир шуданд ва ба ҷавобгарӣ маъмурӣ кашида шуданд. барои ҳавай хуб мешуд ки ба чунин ҷойҳо нараванд, ба чунин ҷамъомадҳо нараванд, лозим нест. ана инаш бинед ки шаҳри Томск аст. инҷо шаҳри Томск аст. хулос дар аксарият анами хел